Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракатуҳ. Дӯстони меҳрубон, хуб ҳастед, тинҷ ҳастед? Ки чӣ сарои дар ҷой коракотон хубам, ба ҷур ҳастед, ҷонон ширини ман, бародарои қанди асали ман, дӯстони меҳрубон, чӣ ҳол доред? Парвардигор сарбаланд бошед. Як мошинчаи хуб бо ҳаҷара ҳуҷури хуб кардем, лақаб кардем дар фурӯш. Касе бихарад, ҳозир нишонтон медиҳем. Қарор дорем дар метрои Люблино, рӯпарои бозори Люблино, улица Краснодарск, 66, корпуси 2. Мавзӯи наворҳо бисёр гап мезанем. Ман фикр накунед, ки комментариҳои баде шумо менависед, ман намебинам. Агар ки манам набинам, худои ман мебинад. Шумо 99% медонед, ки ман ами гуфтам кампиро, ки мулло нестам. Ба қадри имкон каме ҳам бошад, ақаллан 1% бошам, хизмат ба динам, хизмат ба миллатам карда истодам, алҳамдулиллаҳ. Ба он хотир сарзаниши сахт накунед, бародарон. Ман чизе ки мемонам, шумо аз вай фоидаи худтонро бигиред, зарарша бераҳа кунед. Зато ақли бисёртон бедор мешавад, ҳушёр мешавед, ки бесте, ки дар ин замони фитна, дар ин замони сахт кто есть кто, да, яъне ки кӣ ҳастай, мефаҳмед. Ба он хотир, дӯстон, маро ҷиддӣ бифаҳмед. Алҳамдулиллаҳ, алҳамдулиллаҳ, боз ҳам алҳамдулиллаҳ, ҳамин қадаре ман карда истодам, шукри Парвардигор, миннат намекунам. Алҳамдулиллаҳ, боз ҳам ҳамин қадарам дигарош накарда истодаям. Фаҳмидед? Ҳамин қадарам дигаро накарда истам. Аммо ман қаша медонам, ки бисёри мо худкуши бегонапарастем. Мана ҷиддӣ бифаҳмед. Алалхусус ҳамон бачаа, ки Кириллай, Каралай, то соати 1 шава кор менаҳед ҷомо. Ҳозир қати бобор кан рафтае дар Тоҷикистон. Ду бачаи тоҷика, хусусан, махсусан ҳамон бача шинонд. Агар як касига дар ҷои вай мебуд, лично ман мебудам, ба худо як ҳаёт мегуфте, ки ай рӯи тида бачааш ту. Дар ҳолате ки мисоли гап бигирем, мисоли заррае, ки Коля таҷик ай рӯи гуноҳи худаш шиш бо мо хизмат кардем, гунаҳкор омадем, аммо бибинед, ки ҳамон Кириллай Карали урус ду бачаи тоҷика провокатсия кард, рафт шунонд, ҳозир дар Тоҷикистон бо лулу қуқу шери нар, ты наш герой, ты такой наш брат. Мо метрои Люблино дорем, бародаро, улица Краснодарский, 66, корпус 2. Ба он хотир, дӯстон, биё будем честно, да, чӣ дар кор ами гапи ганда гуфтан ҳамдигара? Мо мусалмонем, мо мардакем, алҳамдулиллаҳ. Намехоҳем як кас ба залали ҷони як кас гап занад. Бисёр ҳамин шери нар ба пеш, шери нар ба пеш, дабартем, беҳтарем, ба худо дурӯғ ай. Чӣ дар кор ами дурӯғ гуфтан? Дурӯғ нагӣ. Ҳамин одами паси панҷара рафт, шери нар ба пеш, ақаллан мо дабартем, як кас 1 рубл, 100 рубл, 20 рубл ба семьяи ҳамая роҳӣ кардӣ, накардӣ? Чӣ дар кор дурӯғ гуфтан? Баъд мега, ки хезе гап занӣ. Ина ман ҳамун телеграм да парт гуфтам, кадмед гап зани, лицо даброр, мардак бар ин гап зан. Ай гап задан метарсӣ, бо ай действовать кардан. Ҳамин қадарам ба қадри имкон, алҳамдулилло, бо ман гап задам. Аз блогерора дар назар дорам, ман таъриф накунам, аммо чӣ дар кор бояд одама шумо бигирӣ, паси панҷара бари бишунӣ, анака бо буги навбати дигараш. Ҳамин одаме, ки паси панҷара рафт, мисоли гап, кадами шумо рафта як дасткашу карде, кадамат ҳамаам саршу вайрон шид, ошибка кардан аз рӯи чӣ? Аз рӯи баъзе ҳамин моҳо, ки эй шеринар қатитем, дабартем, як лайк мондем, як комментарияша дида, дига худшуна гум кардан. Баъд ба корҳои политика шаха шидан, ба корҳои ису усу хесан, ҳаётшуна ҷазирабод карда мондан ё не? Ба он хотир, дӯстон, ҳамиш русиёгарӣ чӣ дар кор? Дар кор нест кори ҳами ҷазир, кори безеб. Бародаро, марҳамат, ина ҷои кори мо, ина парковка, дӯстон, ина шлагбаум мебинӣ, шлагбаум, шлагбаум ҷои мо. И ова бини, чанқа иҷа борон борда, шав чанд дамба хӯрде. Ин ҳамин бозори Люблиноро диде, дӯстон, ин ҳамин бозори Люблино. Хуб, ман шуморо дар мошин то охир нишон бидим. Ин ҳамин бозори Люблино ҳай, инаҳа, ин ҳамин бозори Люблино, дӯстон, инаҳа. Ман рӯпаруш айви хидидеш мебирой, рост и параи раҳ мегзарӣ, кафе Баракат меган ё чойхонаи Баракат меган. Ин ҳамиҷа ин чойхонаи Баракат ай. Хуб, дӯстон, ин ҳай чойхонаи Баракат, ин ҳай бозори Люблиноро ҳаматон мешиносед. ТРЦ Москва меган, ТРК Москва меган. Салому алейкум. Ин ҳамин ҷайҷон. Ҳаҷ, салом алейкум. Ҳаҷи умра, бародаро, худмо мебарем. Ҳаҷи умра, иншоалло, баъди ҳаҷи фарзӣ мебарем, моҳи июл, моҳи июл, иншоаллоҳ, мебарем, дӯстон. Дӯстони азиз, ин ҳами инам ҷои ҳиҷомаи мо, ин ҳами ҳиҷа ҳама чиз ҳаст, ай дӯстон. Худованд ҳифзтон кунад, бародаро. Одам кудам набуд, одам нест. Оила чӣ кор карда? Ой. Дошт об гирифтан фурмада. Об гирифтен, чӣ кор карда ки?